салом алейкум бародарҷоно. Яду бародар занг зад ки мақсад изад амона хали гуфтаян, изад амона хали гуфтаян, коля тоҷики хали гуфтая, коля таҷику хали гуфтая. Ма ягон бандаи рӯи ҳамин заминда ягон вақт ягон чӣ намегум, то мара нараса, то ягон ақорати безебум накуна, то мақсад бе ҳичи ма ягон каса ягон вақт ягон чӣ намегум, аёто набурорен. Баъд акай изад амон як бародаре ки мақсад ҳамада хубӣ мекуна, мақсад ҳамин хубиш расидаста, чихе бо ма мехезам против ҳамон одам ягон гапи лишни мегум. бо я бача дига аккаунт нӯй кардага айноми изад амон мара дар ҳамаи чиз комментариҳо ҳақорат кардеста. Ман боварӣ дорам ки и ака неста, и ака мо дар ягон саркор надора, и ака мақсад ман ҳамиш дар ҳайронам ки мардуми мо, халқи мо чӯбаи халия мехоҳанд як кас иш ба иш ҷанг шава, мехоҳад ду блогер иша ҳақорат куна, ё ки ҳамин халқ ҷангандозида якум ҷоя халқи худмо. Ма да ягон кас ягон гап намегум, каси да гап дорум дар канали худам мегум. боқӣ сарбаланд хонаобод бошед. худо умри ҳамата дароз кунад.